سعید خانم اینجا басад айбозитсерум рӯи аслита нишонте бигзодара дилам ҳақиқата гудус медори ё медониста ки чӣ ҷавобе бути дил канда наметонам ба осонӣ ҷод кардаму ба маҷбурӣ наметонам дида корота ба чашму бо меҳрум кам намеша дарахти умедам пиши дуреки хазон намеша аҳсантонисти зандир баса кардима овора дунёи ишқ гуфтум неки дунёи ғам дамондима майли дига пеши хонато намиём ба ҳар баҳона духтари амата намегум ки барорушку айхона ки бинам тира як бор аққаланай дурам боша неке чӣ дарко дида будониста ки айту намеша ту метарсиди ки дар мактаб накунам новоза ба хела кӯшиш кардаму қатъи дига каси бипозна чӣ хединеши ки дару паромони ту дасташ ба хиёли кардаи ту мату ҳозира намесӯзум ишқи дурӯзаима талхеди ояндаима ба хандаи ту механдидум имрӯз хандад мекушама ту тониси дил кандаима накарди фикри мара ма хела сӯхту баҳри ту накарди бо фикри мара ӯ рӯзои гузаштара наметонум гардонда ҳозир фақат мебинам дасти ту дасти дига метони ҳова аса натони сумаи худ када тура дига кас буд неке корта буд нокарда партоз тура хела гузашта рӯзо наёмад суроғ ба ма накарди як бор фикри мара накарди фикри гузаштара ман месӯзум майла ба танҳоӣ ман мондам имрӯз ту файродам накун эй ёри беинсоф да ёд наёмаду қадар ваъдаву ваъда хилофии ту чӣ хел азоб намета ӯ рӯзои гузаштаи ту ки маву ту якҷоя будем мехӯрдем ба ҳар қасама ки тоқа мемонем фақат даи ҳаёт намегирем дасти якдигар чиши партофтем якдигара ҳозир ба қаси мадори месӯзони ту мара хиёли ту сӯзонда не фақат да хаёли ту ма гузаштум аи хел ишқу ошиқии ту дига дар кор нестам ма дар номаҳои пешинароӣ када сӯзондум ҳамаша суратову хотиратам ба ёд намеёрам тура сӯзондума суратота дару пару дида ҳис кардума ишқи кӯдакира ин рӯза гузашт бурафта намондак дар ёди ту чӣ хел азобу намета ки намекунӣ суроғи мату аёд бароварди ҳамаша медонам ту ҳозир шуди бата дига каса дори даруни ренҷда озодӣ парвоз ки эб кабутари баланд парвози ма парвози ту баландтара ҳатто алқоби даштии ма кӯсори озоди ту оҳуи рамидаи ма озод парвоз ки ма нижаи даштии ма қафаси рӯи қафас месад дига ту озодӣ парвоз карда метонӣ неки фикри баргаштана надорӣ асар метонӣ неки ту охира намерад фикри ки ба ин кори кардаи ту то куҷора мерад ман медонистум ай аввал ишқи ту туфтааст неки дил бовар намекард гуноҳи ма чияй ту тонисти ӯра худут карда бикапато акли дила фоида надора ӯ рӯзое ки мекарди ту гира пеши мада ман намегуфтум дига касора нашава ишқ позна ина ҳозир чӣ шиди ту баргашти ба чашми сар ва наметонум бахшида барое ки тура дига кадука кори кардагиша дар ҳаққи ту ака ту чӣ мековӣ мара буков духтарии хитату ту наметонӣ ёфта бара ки гум карди мара наметонӣ шахсера ки дӯст медоштум дар кӯдакишма орзуҳом ҳама сӯзони ту ҳаром гунаҳгори ту ҳаром сабаби эҷоди ма ту ҳаром бинавад дар ишқи ма ту буди қадар ҳамнафасум бо шиди дони қасдум накарди яки як бор фикри мара ака ҳозир дар тағдир месӯзӣ наметонӣ пайдо карда мара наметонӣ хита шинохта ки тура ба чӣ ҳол овардан имрӯз гум кардаи хита дару пару истодан ба ғайрату несад дига намеёбӣ ту мара